ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар машварати васеи корӣ ки бо иштироки муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо баргузор гардид, асосан масъалаҳои марбути омодагӣ ба киштукори баҳорӣ, бунёди боғу тогзорҳои нав, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои нав ва дигар тадбирҳои рушди соҳа, мавриди баррасӣ ва муайян намудани нақшаи вазифаҳо қарор гирифт. дар асоси нақшаю супоришҳои мушаххаси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни сафарҳои корӣ ба шаҳру деҳоти Панҷакен масъулин вазифадор шуданд, ки дар соли 2022 барои зиёд намудани майдони боғу тогзор, ба гардиши кишоварзӣ, ворид намудани заминҳои нав ва истифодаи оқилона аз шабакаҳои обрасонӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ созанд. бо ин мақсад бо иштироки муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен машварати васеъи корӣ оид ба рушди соҳаи кишоварзӣ баргузор гардид. машваратро раиси шаҳри Панҷакен муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода оғоз бахшид ва бори дигар таъкид намуд, ки мо бояд дар соли 2022 барои ҳарчи зудтар анҷом додани корҳои асосӣ ҷиҳати бунёди боғу тогзорҳои нав дар мавзеи дашти Қозӣ ва дигар ҷамоатҳои деҳот тадбирҳои мушаххасро амалӣ созем. муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ба раисони ҷамоатҳои деҳот, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва мутахассисони соҳа дастур дод, ки бояд дар муддати хеле кӯтоҳ аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон ниҳолҳои самараоварро ба шаҳри Панҷакен ворид намуда, ҳарчи зудтар нақшаи бунёди боғу тогзорҳои навро бо риояи талаботи агротехникӣ ба анҷом расонанд. намояндагони соҳаҳои боғу тогпарварии вилояти суғд дар ин машварати корӣ ба раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва мутахассисон ҷиҳати риояи қоидаҳои нави агротехникӣ дар ҷараёни ниҳодшинонӣ ва нашъу намои онҳо дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. дар машварати корӣ бори дигар таъкид гардид, ки масъалаи бунёди боғу тогзорҳои нав, сари вақт омода намудани шабакаҳои обёрӣ ба мавсими нави киштукор, ҷамъоварии маблағҳои истифодаи об аз ҷониби ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об ва ҳамзамон ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳо таҳти назорати бевоситаи раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода қарор дорад ва бояд ин масъулиятро ҳамаи роҳбарони шаҳру деҳоти Панҷакен ба хубӣ эҳсос намоянд. дар ин замина раисони ҷамоатҳои деҳот ва хоҷагиҳои деҳқонӣ ва сохторҳои соҳаи кишоварзӣ дастуру супоришҳои мушаххас гирифтанд. дар мулоқоти навбатии раиси шаҳри Панҷакент, раиси шӯрои соҳибкорӣ ва фазои сармоягузорӣ Абдухолиқ Холиқзода санаи 14 феврали соли ҷорӣ асосан рафти иҷрои нақшаи супоришҳои мулоқоти моҳи январ ва дигар тадбирҳои ободонии созандагӣ таҳлилу баррасӣ шуданд. санаи 14 феврал дар асоси супориши раиси шаҳри Панҷакен муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода ҳар моҳ мулоқот бо соҳибкорон ба ҳукми анъана даромадааст. мулоқоти навбатӣ бо соҳибкоронро муовини раиси шаҳр Хисрав Дӯстбойзода оғоз бахшида ба раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода дар бораи тадбирҳои андешида шуда гузориш пешниҳод намуд. дар мулоқот оид ба нақшаю супоришҳои ба соҳибкорон вобаста гардида ҳисоботи мудири бахши сармоя
вазифагузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Хайём Каримов шунида шуд. Аз рӯи гузоришу ҳисоботҳои баррасишуда, соҳибкорон ва шахсони масъул аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мавриди пурсиш ва вазифагузориҳои навбатӣ қарор гирифт. ҳамзамон дар мулоқот соҳибкорон ба раиси шаҳр таклифу пешниҳодоти хешро оид ба ҳалли баъзе аз масъалаҳо ва фароҳам овардани шароити мусоид баён намуданд. мулоқоти навбатӣ бо соҳибкоронро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, таваҷҷӯҳи онҳоро ба иҷрои супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Суғд мавриди истифода қарор додани иншоот дар арафаи Иди байналмилалии Наврӯз ва дигар корҳои ободониву созандагӣ ҷалб намуд. гузошти Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. барномаро идома медиҳем. ба муносибати 33-мин солгарди баровардани нерӯҳои мусаллаҳи собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ аз хоки Афғонистон чорабинии хотирмон гузаронида шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. санаи 15 феврали соли 2022 ба хуруҷи нерӯҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ аз хоки Афғонистон 33 сол сипарӣ шуд. ба ин муносибат аз тарафи шӯрои собиқадорони сарбозони байналмилал, чорабиниҳои ҳарбӣ ва тандӯстӣ роҳпаймоиҳо бо парчамҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо иштироки сарбозони интернационалист ва дастгирии ширкати ватании Рахш таксӣ дар шаҳри Панҷакент доир гардид. яке аз иштирокчиёни ин чорабинии сарбозӣ байналмилал андешаҳояшро ҷиҳати баланд бардоштани ифтихори ватандории ҷавонон ва ҳимояи марзу буми кишвар баён дошт. мо ҷангонони байналмилали шаҳри Панҷакент аз Рахш таксӣ хеле миннатдорем ки инҳо бо мо хизмат карданд. худо агар хоҳад инҳо дар оянда бо мо ҳамкорӣ карда бо мо ба мавқифҳо ба қисмҳои ҳарбӣ сафар карда дар онҷо бо ҷамъ омади бо шукӯҳи идона дар пояи муҷассамаи шаҳидони ватани боғи Камоли Хуҷандӣ доир гардид. нахуст иштирокчиёни он бо гузоштани гулчанбарҳо аз шаҳидони ватан ва сарбозони байналмилали накуном ба некӣ ёд карданд. ҷамъ омадро муовини раиси шӯрои ҷамъияти ҳаракати ваҳдати миллӣ ва иҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент рӯзноманигор Аббос Ҳамрозода оғоз бахшида ҳозиринро аз номи роҳбарияти шӯро ва ширкати Садо ва Симо ба муносибати ин санаи тарихӣ ва 29-мин солгарди рӯзи артиши миллӣ муборакбод намуд. баъдан Сафарзода Муҳаммад Содир паёми табрикотии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. итминони комил дорам ки шумо ҷанговарони Афғонистон дар ин давраи мураккаби авзои ноороми ҷаҳон дар паҳлӯи мақомоти давлатӣ ташкилотҳои ҷамъиятӣ қарор гирифта, мисли ҳамеша дар рушди ҳаёти сиёсӣ, омодагии ҳарбӣ, чорабиниҳои умумишаҳрӣ фаъолона ширкат варзида, тамоми ҷаҳду талошҳои хешро баҳри татбиқи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дастури супоришҳои раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, татбиқи нақшаҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент саҳми арзандаи хешро мегузоред. бори дигар ин санаи таърихиро ба шумоён ва мардуми шарифи Панҷакенти Бостон табрику таҳният намуда бароятон сиҳатмандиву хонаободӣ дар роҳи таҳкими амну субот, оромии шукуфоии ватани азизамон Тоҷикистони соҳиби истиқлол муваффақиятҳои нав ба нав орзу менамоям. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода. сипас полковники милитсия сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Шӯҳрат Анварзода ба сухан баромада иброз дошт ки ватан шуҷоату ҷавонмардии чунин қаҳрамононро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунад ва ба чанд тан аз ҷанговарони интернационалист барои ҳамкорӣ бо шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҳамчун рамзи эҳтиром ифтихорномаҳо тақдим гардид. сипас аз ҷониби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 деҳаи Кабудсанги ҷамоати деҳотии Халифа Ҳасан саҳнаи омодагии ҳарбӣ ватандӯстона пешкаши ҳозирин гардонида шуда, Алибой Баротов роҳбари шӯрои сарбозони байналмилал дар шаҳри Панҷакент сухан намуда иброз намуд
که تا زنده هستیم به خلق و وطن خدمت میکنیم و به پالکوونیک میلیتسیا شهرت انورزاده به مناسبت 33 سالگی خروج نیروهای سابق اتحاد شوروی از خاک افغانستان مدال جشنی تقدیم گردید. اشتراکچیان این چاره‌بینی‌های وطندوستانه باری دیگر از نورسان و جوانان خواهش نمودند که در معرکه بهاری دعوت جهت انجام دادن خدمت عسکری همچون قرض شهروندی مناسبت نمایند. گزارش مرتبه رحمان و طلبشاه تاشف. مطابق نقشه شعبه کار با زنان و اویله مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند به مناسبت 29مین سالگرد تأسیس یابی ارتش ملی جمهوری تاجیکستان با سابقه‌داران و بانوان فعال ملاقات دایر گردید. با مقصد در سطح بلند سیاسی تجلیل نمودن جشن 29مین سالگرد قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان و تجلیل نوروز بین المللی در تالار خورد مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند با اشتراک رئیسان شورای زنان و فعالان شهر و دهات پنجکند ملاقات سودمند دایر گردید. ملاقات را مدیر شعبه کار با زنان و عالی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند زمان و همزیره افتتاح نموده بابت در سطح بلند تجلیل نمودن ایدی ارتش ملی فکر و اندیشه های خود را ابراز نمود و قید کرده شد که ما باید برای عیادت افسران سرحدادی حدودی شهر پنجکند و با روز عیدشان تبریک نمودن آنها از همین روز آمادگی گرفته با فعالان محله ها مصلحت نموده نو اسکران را با عیدشان شادباش نماییم و به فعالان محله ها سپارش داده شد که تا سنه 23 فوریه در محله ها عیادت سابقه‌داران جنگ و مهنت برقرار کنندگان ساخت کنستیتوسیونی مادرانی که فرزندانشان هنگام ادای قرض وطن وفات کردند و این نوبت گرفته آنها را عیادت نمایند و از نتیجه کارهای اجرا شده به شعبه کار با زنان و اوله معلومات مفصل پیشنهاد نمایند. اینچنین در این ملاقات بابت در سطح بلند سیاسی و فرهنگی تجلیل نمودن جشن نوروز بین المللی آباد و زیبا نمودن اطراف محله ها خانه و در کارخانه و تشکیلات ها بیان کرده شد. در پایان ملاقات مدیر شعبه کار با زنان و اوله همزیره زمان و اشتراکداران مشورت اظهار سپاس نموده تاکید داشت که رویخط زنان فعال و مادرانی که فرزندانشان در خدمت هستند برای هوسمندگردانی پیشنهاد نمایند. گزارش دلشاد حلیم و طلبشاه تاشف. بینندگان عزیز، در همینجا برنامه تلویزیونی پیغام به پایان میرسد. تا برنامه نوبتی شاد پیروز باشید. خیر.